салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатро дар такя ба рақобатҳои даври 20-уми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум манзуратон мегардонем. ҳангомае аз ҳама пурсарусадои даври 20-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лига якум ин ғолибияти дастаи ёқут бар яке аз муддаиёни мусобиқа сомони данғара буд. ёқут охир мухлисони футболро ҳайрон мекунад. дар бозиҳои сабук ё худ муқобили дастаҳои миёнаҳол ё заиф ба шикаст рӯбарӯ мешавад, аммо маззаи дастаҳои пурқувватро ба қавле мегурезонад. сомони данғара ки дар чоргонаи аввали ҷадвали мусобиқа ҷойгир аст, дар муқобили ана ҳамин дастаи рақами 10 чемпионат шикаст хӯрд. ҳулбук ва парвоз муборизаҳои худро барои ба даст овардани мавқеи аввал идома медиҳанд. дар даври 20-ум дастаи парвоз андак бозии сабуктар дошт, аммо ҳулбук рақобаташ бо дастаи моҳир андак мушкилтар буд. моҳир низ дар ин мавсим ба қатори дастаҳои пурқувват шомил гардид ва имкони шикаст додани дилхоҳ дастаи чемпионатро дорад. аз ин рӯ бигӯям бозии марказии даври 20-ум маҳз рақобати ҳулбуку моҳир буд, иштибоҳ намекунем. бозии дастаҳои шодмони ҳисору сарҳадчии ҳамадонӣ ҳам диданӣ сурат гирифт. мухлисони зиёде ин рақобатро тамошо карданд. чанд вақти охир дастаи сарҳадчӣ ба қавле бедор шудааст ва тимҳои пурқуввати мусобиқаро ба истилоҳе гардан намедиҳад. аз ин рӯ ҳарчанд ҷадвали мусобиқа дар чоргонаи аввал лакна нахӯрд, аммо дастаҳои миёнаҳол мавқеъҳои худро дар ин давр мустаҳкамтар намуданд. махсусан шодмони ҳисори шодмон ки ҳамакнун имкон доранд дар охири мавсим худро ба чоргонаи аввал ҳамроҳ намоянд. хулас рақобатҳои хеле шадид сурат гирифтанд ва мо дар ин нашри барнома дар мавриди ин бозиҳо васеътар ҳарф мезанем. сараввал дар мавриди рақобати дастаи заифи чемпионат файзканди восеу тими навкору миёнаҳоли мусобиқа сардори шаҳри турсунзода ҳарф мезанем. гап сари ин аст ки сардор ҳарчанд дар миёнаи мавсим ба мушкилиҳои хусса рӯбарӯ шуд, аммо барои як тими бетаҷриба дар аввалин мавсим мавқеъ гирифтан дар миёнаҳои ҷадвал кори саҳлу сода нест. файзкан ҳарчанд таҷрибаи бой дорад, аммо мушкилиҳои дохили даста ба он оварда расонид ки имрӯзҳо тими мазкур бо шикастҳои пайҳам дар таҳхонаи ҷадвал ҷойгир шавад. акнун бозии дастаҳои мазкур чӣ гуна сурат гирифту билохира кӣ ғолиб омад, дар сюжаи омодакардаи ҳамкоронамон тамошо намоед. дар даври 20-уми чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи якум дастаи файзканди ноҳияи восе дар варзишгоҳи марказии ноҳия ба номи Теша Исмоилов дастаи сардори шаҳри Турсунзодаро қабул намуд. бояд гуфт ки ҳарду даста пеш аз давраҳои охири мавсими имсола барои боқӣ мондан дар лигаи якум мубориза бурда истоданд. аз ин рӯ футболбозони дастаи файзканд ки дар зинаи 12-ум ҷойгир буданд, барои ба даст овардани имтиёзи зарурӣ талош варзиданд. дастаи файзканд аз дақиқаҳои аввали ба майдон омадан пурра бартариро ба даст гирифта пайҳам ҳолатҳои хуби голзаниро созмон медод, вале футболбозони хатти ҳамла дар зарбаҳои охирин чандон амалу ҳаракатҳои ба мақсад мувофиқро анҷом дода наметавонистанд. дар дақиқаи 18-уми майдондорӣ бошад, прессинги дастаи файзканд натиҷаи дилхоҳ ба бор оварда, баъди хатои ҳимоятгарони дастаи сардор дар назди дарвозаи худ ҳамлавари дастаи файзканд Гурез Аслонов бо як расиш тӯбро вориди дарвозаи меҳмонон намуд. дар идомаи бозӣ футболбозони соҳибони майдон пайҳам чандин ҳолатҳои хуби голзаниро дар назди дарвозаи дастаи сардор ба миён овард, вале дар ин ҳолат низ ҳамлаварони соҳибони майдон дарвозаи рақибро дигарбора рахна карда натавонистанд. зимнан дар дақиқаи 45-уми майдондорӣ яке аз ҳуҷумҳои дастаи сардор бо барор анҷом ёфта, собиқ футболбози дастаи файзканд Маҳмуд Шафиев ба дарвозаи соҳибони майдон гол зада, ҳамин тариқ ҳисоби бозиро баробар 1-1 намуд. қисмати аввали майдондорӣ бо ҳамин ҳисоб ба поён расид ва дар қисмати дуюми майдондорӣ бошад, дастаи файзканд имкониятҳои зиёди голзаниро ба миён меоварданд ки ин ҳолатҳо низ аз ҷониби дастаи меҳмонон бартараф карда мешуд. гуфтан ба маврид аст ки дастаи файзканд дар ин бозӣ барои ба даст овардани ғолибият аз ҳарвақта дида хеле наздик буд, вале кори футболбозони ҷавони даста дар анҷоми ҳуҷумҳои созмондода омад накард. ҳамин тариқ бозӣ бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расида, дастаҳои файзканд ва сардор тавонистанд ки аз бозии имрӯза як имтиёзӣ ба даст биёранд. дар боло ишора кардем ки дастаи парвоз дар даври 20-ум бозии андак сабуктар дошт.
гап сари ҳарифи онҳо тими Исфара меравад ки феълан дар охирин хонаи ҷадвали мусобиқа ҷой гирифтаанд. бозӣ дар майдони фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд сурат гирифт ва аз аввали рақобат бозингарони Парвоз бартариятро ба даст гирифтанд ки шонси бозингарони Исфара дар ин бозӣ хеле кам буд. бозингари дастаи Парвоз Ҷурабек Асадзода дар ин дидор хетрӣ кард ва бозингари номошинои ин даста Ғафур Мадъаминов ҳам бо як голи зебое қалби мухлисони дастаи Парвозро шод кард. хулас мухлисон дар ин дидор шоҳиди чанд голи бозингарони Парвоз шуданд. якҷо тамошо мекунем. дар даври 20 чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум тимҳои Парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ва Исфараи Исфара ба майдони рақобат баромаданд. дастаи Парвоз ки дар мавқеи дуюми ҷадвал қарор дорад, дар рақобат бо дастаи охирини ҷадвали мусобиқа он қадар мушкилӣ накашид. ҳанӯз дар дақиқаи 16-уми дидор футболбозони дастаи Парвоз ба ҳуҷум гузаштанд ва дар як фурсат тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ ба Асадбек Ҷурабекзода пас доданд, ки футболбози мазкур тӯбро ба кунҷи дарвозаи Исфара равон кард ва аввалин голи дидор ба қайд гирифта шуд. ҳамагӣ баъди як дақиқаи гол футболбозони дастаи Исфара дар дохили ҷаримагоҳи худ муқобили Асадбек Ҷурабекзода қоидаи бозиро вайрон карданд ва довар ҷониби дарвозаи онҳо зарбаи 11 метра таъин кард. футболбози дастаи Парвоз Ҷаҳонгир Алиев аз ӯҳдаи иҷрои пеналти ба хубӣ баромад ва голи дуюми дастаи Парвозро ба ҳадаф расонид. дар қисмати аввали дидор ҳарчанд имкониятҳо барои гол задан хеле зиёд буд, аммо бо ҳамин ҳисоби 2-0 дастаҳо ба танаффус рафтанд. дар қисми дуюми рақобат ҳам футболбозони дастаи Парвоз бартариятро бо худ гирифтанд ва ҳуҷумҳои пайи ҳами худро созмон медоданд. дар дақиқаи 54-уми дидор Асадбек Ҷурабекзода аз як фурсати на он қадар қулай зарба зад ва тӯб ба тури дарвоза расид, ки ҳисоби дидор 3-0 шуд. дар дақиқаҳои 70-уми дидор футболбозони дастаи Парвоз боз ҳам як бозигузории дигар анҷом доданд ва дар дохили ҷаримагоҳи Исфара имкони пайҳам зарба заданро пайдо карданд, ки баъди чанд кӯшиш дар ниҳоят Бежан Нишонбойзода бо зарбаи нишонрасе тӯбро дохили тури дарвоза кард ва ҳисоби 4-0 шуд. баъди 2 дақиқа футболбозони дастаи Парвоз аз канори чапи майдон боз барои Асадбек Ҷурабекзода имконияти хуби голзанӣ фароҳам оварданд. Асадбек аз фурсати ба миёномада хуб истифода бурд ва аввалин хетрики худро дар ин мавсим ба қайд гирифт. ҳарчанд футболбозони дастаи Исфара имкон доштанд ки дар охирҳои бозӣ гол ба ҳадаф расонанд, аммо хатти ҳамлаи ин тим нисбати Парвоз ба маротиб мелангед. фурсатҳои ба миёномадаро ба гол табдил дода наметавонистанд. билохира дар дақиқаи 85-уми дидор футболбози номошинои дастаи Парвоз Ғафур Мадъаминов аз партофти ҳамдастаҳояш истифода бурд ва голи охирини дидорро бо услуби зебое вориди тури дарвозаи ҳарифон намуд. дар охир дастаи Парвоз бо ҳисоби 6-0 ғалаба кард ва бо 44 имтиёз дар мавқеи дуюми ҷадвали мусобиқа боқӣ монд. акнун як маротибаи дигар натиҷаи рақобатҳои даври 20-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якумро бароятон шарҳ медиҳем. дастаи Парвоз дар майдони худ дастаи Исфароро бо ҳисоби 6-0 шикаст дод. файзкам бошад бо Сардор дар майдони худ бо ҳисоби 1-1 мусовӣ кард. дастаи Моҳир бошад дар рақобати марказии даври 20-ум аз Ҳулбук бо ҳисоби 2-0 шикаст хӯрд ва дастаи Ёқут бошад ба таври ҳангомавӣ дар майдони худ яке аз дастаҳои пурқуввати чемпионат Сомони Данғараро бо ҳисоби 2-1 шикаст дод. бозии дастаҳои Сараз ва Душанбе бо сабабҳои мухталиф баргузор нашуд ва дастаи Шодмон дар майдони худ дастаи Сарҳадчиро бо ҳисоби 1-0 мағлуб намуд. ҷадвали умумии чемпионат баъди рақобатҳои даври 20-ум ба таври зайл аст. дастаи Улбук бо 49 имтиёз дар мавқеи аввал ҷойгир аст ва дастаи Парвоз бошад бо 44 хол мавқеи дуюмро касб кардааст. дастаи Моҳир ки ҳамагӣ 2 давр қабл ба мавқеи сеюми ҷадвал баромада буд, ҳамоно бо 35 имтиёз дар мавқеи сеюм
қарор гирифтааст ва дастаи сомон ки дар даври бистум имкони зиёд намудани шумораи имтиёзҳои худро дошту мавқеи сеюмро баргардонида метавонист, аммо дар бозии муқобили Ёқут ба шикаст дучор гардид ва шумораи имтиёзҳояш ҳамоно 35 хол боқӣ мондааст ки бо ин дар мавқеи чорум қарор гирифтанд. дар таххонаи ҷадвал бошад дастаи Файзкан бо 12 имтиёз ва дастаи Исфара бо 9 имтиёз қарор гирифтанд. даври 21 чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум ба мо рақобатҳои хеле ҷолибро пешниҳод хоҳад кард. дастаи сарачӣ дар майдони худ дастаи навкор саразми шаҳри панҷакентро интизор аст ва дастаи сомони данғара бошад дар майдони худ бо дастаи сарои камар мубориза мебарад. исфара ва моҳир дар шимоли кишвар миёни худ рақобат мекунанд ва мухлисони футбол акнун шоҳиди дерби ҳисор мешаванд. яъне дастаи сардори шаҳри турсунзода дар майдони худ дастаи шодмони ҳисорро интизор аст. дастаи ҳулбу бошад дар майдони худ дастаи Ёқутро қабул мекунад ва дастаи душанбе бошад бо дастаи парвози фурудгоҳи байналмилалии шаҳри хуҷанд мубориза мебарад. ин шаҳри даври 20 чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд бароятон шаҳру тавзеҳ додам. то нашри навбатӣ пирӯзу поянда бошед.